خب дарсро давом медиҳем ва ин ҷо баробар мешавад ва 3 дар квадрат аст ва инро метавонем дар қавс нависем. ҳаст 3 ягар ҷамъ буштагар ҷабрро мемонем дар формула ва а-и мо биёед а-ро нависем, ин 3 ҳаст ва б-и мо буштагар решаи 7 мебошад ва агар ба ҷои б нависем агар ин мешавад чанд? Хуб ин мешавад решаи 7 дар ин ҷо ва дар квадрат мешавад ин қавс ва мебинед ки шумо ин квадрат бо реша ихтисор мешавад ва бояд мо фаромӯш накунем ки боз як решаи дигарро мо дар бар дорем ва ин решаро низ менависем ҳозир ва дар ин ҷо мешавад қавс 3 тарҳи решаи 7 дар қавс, яъне ки қавс дар квадрат мешавад. Дар ин ҷо ин квадрат низ бо ин реша ихтисор мегардад ва мемонад 3 ҷамъи решаи 7 ва ҷамъи 3 минуси решаи 7. Решаи 7 бо решаи 7 ихтисор мешавад, яъне ки минуси решаи 7 бо ҷамъи решаи 7 ва дар охир мемонад 3 ҷамъи 3 ин мешавад 6 ва ҷавоби 6-ро дар б интихоб мекунем. Ин буд машқи 69-и мо ва мегузарем ба машқи 70 ва дар ин ҷо низ решаҳо дода шудаанд ва бояд гуфтамонам ки бояд шумо чунин зарбшавандаҳоро донед ҷавобҳояшро, яъне ки 11 зарби 11 ин чанд мешавад? 12 зарби 12, 13 зарби 13 ва ҳоказо бояд ҳатман чунин зарбшавандаҳое ки чанд ҷавобашон мешавад, бояд шумо онҳоро ҳатман донед. Хуб мегузарем ба ин машқ. Дар ин ҷо мешавад 5, яъне ки 0 аса 4 мо метавонем нависем ба монанди 4 тақсими 100, яъне ки осонтар аст аз 4 ва 100 реша гирифтан. ҷамъи 1 тақсими 6 аз 144 агар реша гирем ин мешавад 12 ва мемонад минуси 2 тақсими 7 ва агар аз 196 реша гирем ин мешавад 14. Хуб 14 зарби 14 ин мешавад 196. Хуб баробар мо аз 4-ру 100 реша мегирем, ин мешавад ба мо 2 тақсими 10 ва дар ин ҷо агар 10-ро ба 5 тақсим кунем ин дар ин ҷо зарб аст, дар ин ҷо мемонад яктагӣ, дар ин ҷо мемонад дутагӣ. 2-ро ба 2 низ тақсим мекунем мемонад яктагӣ, яъне ки ҷавоби ин мешавад 1. ҷамъи дар ин ҷо буштагар мо 12-ро ба 6 тақсим мекунем 2 яктагӣ мерасад, ҷавоб 2 мешавад ва агар 14-ро ба 7 тақсим кунем 2 яктагӣ низ мерасад ва 2 зарби 2 тақсими 1 ин мешавад 2. Мебахшед 4 мешавад, яъне ки 2 зарби 2 4 аст. 4 тақсими 1 мешавад 4 ва дар охир мемонад 1 ҷамъи 2 тарҳи 4 баробар ва дар ин ҷо мешавад 3, дар ин ҷо минуси 4 мешавад ва дар ҷавоб мемонад минуси 1. Хуб не камтарак вай шуд, безеб шуд. Дар ин ҷо буд 5 аз 4 реша гирем агар ин мешавад 2 ва аз 10 реша гирем, аз 100 реша гирем мешавад 10. Дар ин ҷо зарб аст, яъне ки мо чӣ гуна гуфтем, аз куҷо 1 ҳосил шуд? 1 аз ҳамон ҷое ҳосил шуд ки агар мо 5-ро ба 2 зарб кунем ин мешавад 10. 10 тақсими 10 ин мешавад 1. Хуб бо чунин тарз мо ҳамин якро чикор кардем? Ҳосил кардем. Мегузарем ба мо ҷавобро нагирифтем, ҷавоб минус 1 ин мешавад 30 ва ҷавоби 30-ро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 71. Хуб дар ин ҷо низ мо метавонем 0 аз 109-ро ба монанди решаи 9 тақсими 100 нависем ва минус мемонад 1 тақсими 5 ва аз 625 агар мо реша гирем ин мешавад 25. Дар ин ҷо зарби 25 менависем, ҷамъи мешавад 3 тақсими 8. Агар аз 256 реша гирем ин мешавад зарби 16 баробар. Хуб 16 тақсим кунем агар яктагӣ дутагӣ мерасад, дар ин ҷо инро агар тақсим кунем яктагӣ ва панҷтагӣ мерасад. 5 кара 5 чунки 25 аст. Хуб аз ин ҷо буштагар мебарояд 10 зарби 3 тақсими 10, чунки аз 9 реша 3 мебарояд ва аз 100 10 мебарояд. Минуси дар ин ҷо монд 5, чунки 1 зарби 5 5 мешавад ва дар ин ҷо монд 3 зарби 2 ин мешавад 6.
6/5 ин мешавад 1 ва 10 тақсими 10 мешавад 1/2. Дар инҷо мемонад 3 ҷамъи 1 ин мешавад 4. Хуб 4-ро дар машқи 71 интихоб мекунем, яъне ки мешавад ҷавоби B. Мегузарем ба машқи 72 ва дар инҷо бошад агар мо дорем чунин ифодаҳо 3/5 ва 225 агар реша гирем ин мешавад 15 зарби 15 ҷамъи 2/9 ва 324 агар реша гирем агар ин мешавад 18, чунки 18 зарби 18 ин 324 аст ва минуси 20 ва инро метавонем нависем ба монанди 1/100. баробар 15-ро ба 5 тақсим кунем 3 тоги мерасад, 3 каре 3 9 мешавад ва 18-ро ба 9 тақсим кунем 2 тоги мерасад, 2 каре 2 мешавад 4 ва минуси 20 мемонад. Аз 1 реша 1 мебарояд, 100 мебарояд 10. 20 тақсими 10 дар инҷо 2 тоги мерасад, дар инҷо 1 тоги баробар 9 ҷамъи 4 ин мешавад 13, 2 зарби 1 ин мешавад 2 минуси 2 ва ин мешавад баробар 11. хуб ҷавоби А-ро чӣ кор мекунем? Дар машқи 72 интихоб мекунем, яъне ки чанд мебарояд ба мо 11 мебарояд. хуб мегузарем ба машқи 73 ифодаҳои рационалӣ ва ирратсионалӣ. Ифодаро содда кунед. Чӣ хеле бояд мо содда кунем? Яъне ки мо ҳамин қавсҳоро мекушем. 3-ро бо 3 зарб мекунем, 3-ро бо минуси 3 зарб мекунем ва дар инҷо минуси 4-ро ба 3 зарб мекунем, минуси 4-ро ба минуси 3 зарб мекунем. яъне ки бо чунин тарз мо метавонем қавсҳоро чӣ кор кунем? Кушоем. хуб дар инҷо агар баробар биёд камтарак аз ин тараф нависем. хуб 3 зарби 3 ин мешавад 3 квадрат. биёд 3-ро ман 3 гӯям ва 3 зарби минуси 3 ин мешавад минуси 3c, минуси 4c мешавад агар минуси 4-ро бо 3 зарб кунем ва дар инҷо минуси 4-ро агар бо минуси 3 зарб кунем, минуси 4 зарби минуси 3 x нестим, бо зарб нишон диҳам, минуси 3 зарби минуси 4 ин мешавад 2 дар минус медиҳанд ба мо плюс. Плюсро одатан мо дар пешна менависем ва дар инҷо мешавад 12. хуб дар инҷо 12 мемонад, яъне ки ҷавоби мо дар инҷо мешавад ҷамъи 12 минуси c квадрат ҷамъи 7c. хуб c бо минуси c меравад ва дар инҷо бошад агар ин ҳамаш метиҳад минуси 7c ва минуси 7c низ бо плюси 7c меравад ва дар ҷавоб мемонад танҳо 12. хуб ва 12-ро дар ҷавоби А чӣ кор мекунем? Дар машқи 73 интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 74 низ бо чунин тарзе ки мо зарб задем аллакай, бо чунин тарз зарб мекунем. z зарби z мешавад z дар квадрат ва плюси 4z мешавад минуси z мешавад, чунки минуси 1 зарби z мешавад минуси z. минуси 4 мешавад дар инҷо ва плюси 4 минуси z квадрат мешавад баробар. хуб z квадрат бо z квадрат меравад ва минуси 4 бо плюси 4 низ мераванд ва мемонад минуси 4 дар 4z минуси z мешавад 3z. хуб ва ин ҷавобро ҷавоби C-ро интихоб мекунем, 3z-ро. хуб мегузарем ба машқи 75 ва дар машқи 75 шумо мебинед ки чунин ифода дода шудааст. y квадрат минуси y-ро мо ҳам хел менависем ва дар инҷо бошад агар 5 зарби y мешавад 5y, 5 зарби 4 мешавад ин 20 ва y зарби минуси y мешавад минуси y квадрат ва минуси 4y мешавад, яъне ки минуси y зарби 4 ин мешавад минуси 4y. минус плюс метиҳанд минус. хуб дар инҷо минуси y бо y меравад ва челе ки шумо мебинед минуси y плюси 5 y ин мешавад 4y мешавад, мемонад минуси 4 инро менависем ва мемонад ба мо плюси 20. минуси 4y бо 4y меравад, дар ҷавоб 20 мемонад ва 20-ро дар B интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 76. мебинед ки чунин ифодаҳо дода шуданд, ифодаҳои камтар нофаҳмо. барои адади натуралии m қимати ифодаро биёбед, яъне ки як адад дода шудааст ва бояд пешакӣ донем ки якро мо ба чанд ададе ки агар
ба дараҷа барорем, ин ҳамвақт ба мо якро медиҳад. Агар минус як бошад, агар масалан мегирем, агар тоқ бошад Cn, ин мешавад минуси як дар дараҷаи n мешавад. Яъне ки агар дараҷа тоқ бошад, агар масалан бо се, ин ҳамавақт мешавад бо минус мешавад, яъне ки аломаташ дар пешаш минус мешавад. Агар ҳамин аломат ҷуфт бошад, масалан 2n бошад, ин ҳамавақт аломат ба ҷамъ табдил меёбад ва ҳамавақт аломаташ мусбат мешавад. Ва ин аз дараҷа вобастагӣ дорад. Агар дараҷа тоқ бошад, агар ҷавоб бо тарҳ мешавад, агар дараҷа ҷуфт бошад, агар ҷавоб бо ҷамъ мешавад. Ва мебинед ки дар ин ҷо дараҷа ҷуфт аст ва ин мешавад як дар дараҷаи n. Ва дар ин ҷо бошад, агар мо инро чунин нависта метавонем, яъне ки агар дараҷаҳо ҷамъ бошанд, мо ҳамин минус якро ба ду тарз нависта метавонем, яъне ки ба ду асос. Дар ин ҷо низ мешавад минуси як дар дараҷаи як тақсими 2 минус 2/9 минуси 2/4, ин мешавад 0/5 баробар. Хуб, як дар дараҷаи n ин мешавад як, хоҳем нахоҳем, ва 2 дар дараҷаи n низ минус як 2 дар дараҷаи n, чӣ хеле ки мо аллакай гуфтем, ин мешавад як дар дараҷаи n ва як дар дараҷаи n мешавад як. Ва дар ин ҷо плюси якро мегузорем ва минус як дар дараҷаи як, ин мешавад минуси як. Ва дар ин ҷо зарби минуси як дорем тақсими 0/5. хуб, як зарби минуси як, ин мешавад минуси як, яъне ки як минуси як мешавад тақсими 0/5. Дар ин ҷо метиҳад 0 ва 0 тақсими 0/5, ин мешавад баробари 0. хуб, ҷавоби аро мо дар ин ҷо дар машқи 76 интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 77 ва дар ин ҷо бошад, агар низ мо бояд бо чунин тарз чикор кунем, ҳисоб кунем ҳамин ифодаро. Мо медонем ки агар дараҷа ҷуфт бошад, агар ин мешавад як дар дараҷаи n ва дар ин ҷо минус аст. Минусро менависем, дар як дараҷа тоқ аст ва як дараҷа ҷуфт аст, яъне ки дар ин ҷо мемонад ба мо як дар дараҷаи n ва зарби мешавад, агар ҷудо кунем ҳаминро, бо мешавад минуси як дар дараҷаи n. хуб, мо чунин ифодаҳоро мегирем. 5/7 ва минуси 5/2, ин мешавад 0/5. хуб, баробар чуноне ки аллакай мо медонем, як дар дараҷаи n мешавад як минуси як, ва дар ин ҷо бошад, агар мо дорем, мебахшед, ин ҷо дараҷааш n нест, дараҷааш се аст, чунки мо ана ҳаминро бо чунин тарз ҷудо кардем, яъне ки минуси як дар дараҷаи 2n ҳаст, ҷамъи се, ин баробар мешавад минуси як дар дараҷаи 2n зарби минуси як дар дараҷаи се. Яъне ки агар асосҳо яхела бошад, агар мо дараҷаҳоро ҷамъ карда метавонем. Дар ин ҷо се мешавад бахшиш. хуб, агар дараҷа тоқ бошад, агар, яъне ки ҷавоб мешавад бо минус, яъне ки минуси як ҳосил мешавад, зарби низ минуси як. хуб, тақсими 0/5. хуб, минус ба мо медиҳад плюс, яъне ки ҷамъ метиҳад тарҳ ба тарҳ, ва дар ин ҷо мемонад як ҷамъи 2 тақсими 0/5, яъне ки дар ин ҷо як аст ва 2 тақсими 0/5 мешавад ва ин мешавад баробари 4. хуб, ҷавоби сиро чӣ кор мекунем? Дар машқи 77 интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 78 ва гуфта шудааст ки барои натуралии n қимати ифодаро чӣ кор кунед? Ҳисоб кунед. Ва агар мо ҳисоб кунем, инро низ бо чунин тарз ки аллакай буд ҳисоб мекунем. Биёед дар ин ҷо нависем. Дар ин ҷо ҳаст дар куҷо навистам. хуб, ҷо танг нест. хуб, як дар дараҷаи 6n мешавад зарби як дар дараҷаи 2, яъне ки вақте ки дараҷаҳо чӣ бошанд, вақте ки дараҷаҳо ҷамъ бошанд, агар мо асосҳоро чӣ кор мекунем? Ба танҳоӣ нависта метавонем. хуб, минус мешавад дар ин ҷо, минуси як мешавад дар дараҷаи 2n зарби минуси як дар дараҷаи 3. хуб, дар ин ҷо мешавад 3/7 минуси 1/2, ин мешавад ба мо 2/5.
баробар. хуб дар ин ҷо мешавад 6 дар дараҷаи n, ин мешавад 1 дар дараҷаи 6 1 дар дараҷаи 6n, ин мешавад 1 ва 1 дар дараҷаи 2 низ мешавад 1, 1-ро ба 1 зарб мезанем мешавад 1. хуб биёед нависем, инҷо зарф аст, минуси 2 дар дараҷаи n, ин мешавад ҷамъи 1. хуб 1 дар дараҷаи минусаш меравад, ана ҳамин 1-ро ва дар дараҷаи n мемонад, бо ана ҳамин минус, бо ана ҳамин минус. хуб ва дар ин ҷо боштага дараҷа тоқ аст ва ин мешавад минуси зарби минуси 1 тақсими 2 аст 10-5. ва дар ин ҷо мемонад 1 минус бо минус метиҳад плюс ва мешавад ҷамъи 1 дар дараҷаи n мешавад 1. хоҳем нахоҳем ва 1 ҷамъи 1 мемонад тақсими 2 аз 10-5. 2 тақсим мешавад ба 2 аз 10-5. бояд мо инро тақсим кунем. 2 агар тақсими 2 аз 10-5 кунем чандтагӣ мерасад? Ба ин ҷо 0 медиҳем, дар ин ҷо низ 0 медиҳем ва чандтагӣ мерасад? 8тагӣ мерасад. 8 агар 8 кара 5 40 мешавад. 4 дар 2 кара 8 16. 16 ҷамъи 4 ин мешавад чанд? 20. мо якто адад баъд аз вергул дорем. Дар ин ҷо якто ададро баъд аз вергул менависем ва 20 минуси 20 ин мешавад 0. хуб 0 аз 8 мешавад дар ин ҷо 0 аз 8 ва ҷавоби аро чӣ кор мекунем? интихоб мекунем. хуб мегузарем ба машқи 79. дар машқи 79 гуфта шудааст ки ҳангоми n баробари 3 будан ҳамин қимати фодаро ёбед. хуб минуси 2 дар ин ҷо мешавад 2 зарби 3 ҷамъи минуси 2 2 зарби 3 минуси 1 ва ин тақсими 2 баробар. хуб дар ин ҷо мешавад минуси 2 2 зарби 3 мешавад 6, яъне ки ҷуфт аст, ба мо мешавад ҳосили ҷамъ. ҷамъи минуси 2 2 зарби 3 6 минуси 1 ин мешавад 5 ва дараҷа тоқ аст, мешавад ҷавоб бо тар баробар. 6ро агар 2ро ба дараҷаи 6 бардорем ин мешавад 64 ва 64 бо ҷамъ мешавад, чунки дараҷа ҷуфт аст. дар ин ҷо низ дараҷа вале тоқ аст, барои минус мешавад ва 2ро агар ба 5 бардорем ин мешавад 32 тақсими 2. хуб 64 минуси 32 ин мешавад 32 тақсими 2. ин мешавад баробари 16 ва 16-ро дар ҷои б дар машқи 79 интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 80. дар ин ҷо боштагар n баробари 2 ҳаст. дар ин ҷо минуси 3 2 зарби 2 минуси 1 минуси 3 зарби 3 дар дараҷаи 2 зарби 2 тақсими 2 баробар. хуб агар мо ҳамин дараҷаҳоро ҳисоб кунем ҳозир 2 кара 2 4 мешавад, дар 1 ин мешавад 3 ва минуси мешавад 3 дар дараҷаи 4 тақсими 2. хуб яъне ки дар ин ҷо дараҷа тоқ аст ва ҷавоб бо минус мешавад. 3 дар дараҷаи 3 ин мешавад минуси 27 ва 3 дар дараҷаи 4 ин мешавад 81. хуб дараҷа ҷуфт аст, вале мо бо ин минус ҳеҷ кор кардан наметавонем, чунки минуси 3 нест. агар минуси 3 дар қавс мешуд бо чунин тарз, мо метавонистем ки минуси ӯро тағйир диҳем, вале ки ин аз аввал ин 3 дар қавс набуд, барои ҳамон ин минус аз 3 намебошад. хуб дар ин ҷо мешавад минуси 81 тақсими 2 баробар, яъне ки минус бо минус метиҳанд минус. хуб ин чанд мешавад? агар ҳисоб кунем ҳамаи инҳо минус мешавад, яъне ки 27-ро ба 81 анакун ҷамъ намудан лозим аст. ин дар ин ҷо мешавад 7 мешавад 8 ва 2 8 бошад мешавад 10. минус 108 тақсими 2 мешавад. 108-ро ба 2 тақсим кунем ин мешавад минуси 54. минус 108 тақсими 2 ин мешавад 54 ва минуси 54 ва
аро интихоб мекунем дар машқи 80. мегузорем ба машқи 81 баробар. хуб анакун ба мо мешавад чанд? минуси 5 2 зарби 3 мешавад минуси 4 мешавад минуси 5 2 зарби 3 мешавад минуси 3 тақсими 2 баробар. хуб дар ин ҷо лакай бо минус мо ягон кор карда наметавонем, чунки 5 яъне ки дараҷа ба минус дахл надорад, чунки минуси 5 дар қавс нест. Барои ҳамин агар 2 зарби 3 кунем, ин мешавад 6 6 тарҳи 4 мешавад 2 тарҳи 5 2 зарби 3 мешавад 6 ва 6 минус 3 мешавад 3 2 мемонад дар ин ҷо баробар 5 кара 5 мешавад минус 25, яъне ки минусро аз ёд намебардорем ва минус мешавад агар 5ро ба дараҷаи 3 бардорем, ин мешавад 125 бо минус мешавад минус 125 ва дар ин ҷо мемонад тақсими 2 баробар минусро менависем ва 25 минус 25 минус 125 ин мешавад минус 150 тақсими 2 ва ин мешавад минуси 75, яъне ки мо минус 150-ро ба 2 тақсим кунем, ин мешавад минуси 75 ва минуси 75-ро дар машқи 81 интихоб мекунем. мегузорем ба машқи 82. дар ин ҷо бошад агар ифодаро сода кунед, мо бояд аввалан ба махраҷи умумӣ биоварем, яъне ки ҳама ин махраҷҳое ки дар ин ҷо ҳастанд c 9a c 9a бояд якхела бошанд, бояд ҳамаашон 9ac бояд бошад. барои оне ки мо бояд махраҷи умумӣ диҳем ба онҳо. дар ин ҷо ба c намерасад 9a ва дар ин ҷо медиҳем 9a. дар ин ҷо бошад агар намерасад, дар ин ҷо ҳамаи чӣ мерасад, дар ин ҷо танҳо як медиҳем ва дар ин ҷо бошад агар c танҳо намерасад ба 9a, барои оне ки шавад 9ac ва 9aро агар ба 9a зарб кунем, ин 81a дар квадрат мешавад, чунки 9 кара 9 81 а зарби а ин мешавад а квадрат ва агар 9aро ба c зарб кунем, ин мешавад 9ac тарҳи 81a квадрат ҷамъи c квадрат, чунки як зарби 81a квадрат мешавад 81a квадрат ва ҷамъи зарби як c квадрат мешавад c квадрат ва дар ин ҷо мемонад 9ac. як зарби 9ac мешавад 9ac ҷамъи c зарби c мешавад c квадрат минуси 81a зарби c мешавад 81ac тақсими 9ac. мебинед ки ҳамаи махраҷҳо якхела шуданд ва анакун яктои онро мо менависем, фарқ надорад кадомашро, ва ҳамаи суратҳоро ҷамъ ва таҳр мекунем. 81a квадрат минуси мешавад 81, чунки минус аст дар ин ҷо бинед 81a квадрат, ҳамин минус ба ин плюс зарб мешавад, вақте ки плюс бо минус зарб шавад мешавад минус, дар ин ҷо мешавад минус c квадрат мешавад хуб дар ин ҷо бошад агар плюс аст, плюси c квадрат мешавад ва плюс бо минус зарб мешавад, ин мешавад минус 81ac баробар. хуб 81a квадрат бо минуси 81a квадрат меравад, минуси c квадрат бо плюси c квадрат меравад ва дар ҷавоб мемонад минуси 81ac тақсими 9ac. ac бо ac низ меравад ва 81 ба 9 дар ин ҷо нуқтагӣ мерасад ва дар ҷавоб мемонад минуси 9 тақсими 1, ин мешавад минуси 9 ва ҷавоби аро дар машқи 82 интихоб мекунем.